дохили шаҳри Турсунзода якчанд канал ва ду дарёи калони Қаратоғу Ширкен мегузарад. Дар ин ду дараи калони Қаратоғ ва Ширкен ки зиёда аз 30 000 аҳолӣ буду бош доранд, дар эҳтимолияти табдил ёфтани борон ба сел вуҷуд дорад ва дар мавзеъҳое ки обпартов надоранд хатари ба қисми манзилҳои истиқоматӣ ва аксар иншооти ёрирасон расидани зарари ҷиддӣ таҳдид мекунад. барои бехавф гардондани соҳилҳои дарё ва тозакунии каналу забурҳои минтақа, масъулин кори худро аз мавсими тирамоҳ оғоз намуда минтақаҳои муайяншудаи хавфнокро бехавф мегардонанд. мо мана чиқили ки дида истодед ҳар сол ҳамун сел мегирифтаи ҷойҳои хавфнока ҳамин хел вақт ҳозир фасли боҳор соҳил мустаҳкамкуниро вай мекунем. мана имсолам зиёда аз 500 метр ҷоя ҳамхеле бетонои вая оварда ҳозир соҳил мустаҳкамкунӣ карда истодем. бо идораи обёрӣ ҳамкорӣ карда истодем. ҳамун заминҳо ба об баровардани беҳтар кардан ба якҷоя ҳаракат карда истодем. канола завра канда истодем. мана михел соҳил мустаҳкамкунӣ идома дода истодем. мо кӯшиш мекунем ки сари вақт ҳамун деҳқонҳоро оби полизӣ таъмин кунем. барои пешгирии офатҳои табиӣ дар мавсими баҳор дар соҳилҳои дарёҳои Қаратоғу Ширкен аз тарафи Ситод оид ба ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ ва идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода корҳои соҳил мустаҳкамкуниро гузаронда то имрӯз дар мавзеъҳои хатарноки дарёҳо зиёда аз 1000 метр симтурҳои пурқувват бо санг пур карда шуда бо сутунҳои бетонӣ мустаҳкам гардиданд. ҳамчунин якчанд пулҳои одамгузар ва мошингузар аз таъмири куллӣ бароварда шуда гирду атрофи он бетонпӯш карда шудааст. идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ дар шаҳри Турсунзода дар асоси нақшаи чорабинӣ корҳои тирамоҳ зимистон корҳои соҳил мустаҳкамкунӣ дар шаҳри Турсунзода дар мавзеъҳои хавфнок дар дарёи Қаратоғ рафта истодааст. дар дарёи Ширкен дар мавзеъҳои хавфнок ки корҳои соҳил мустаҳкамкунӣ идора нақша гирифтада айни ҳол корҳо ба анҷом расонида шуда. ана дар оянда нақша дорем ки корҳои соҳил мустаҳкамкуниро бо маром идома диҳем. аз он ҷумла дар асоси нақшаи чорабинӣ барои об таъмин намудани аҳолии шаҳри Турсунзода зиёда аз 85 000 метри мукабб корҳои тоза намудани заҳбуру закашҳо ва 25 000 метри мукабб корҳои тоза намудани ҷӯйборҳо ба анҷом расонида шуда. дар оянда нақша дорем ки бо аҳолиро ба оби полизӣ таъмин кунем. аз рӯи маълумотҳои Ситод оид ба ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ ва идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ дар шаҳри Турсунзода аз ҳисоби ҳавои тағйирёбандаву селбориши борон, омадани сел аз доманакӯҳҳо ва баланд шудани сатҳи оби дарёҳо корҳои соҳил мустаҳкамкуниро дар дигар минтақаҳо идома медиҳанд.